Салом, бинандагони азиз. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 8 апрел аст ва ҳоло нигоҳе ба унвони чанде аз гузоришҳои барнома. Қурби сомонӣ дар муқобили рубли русӣ ғайримунтазира поин рафт. Баъзе коршиносон ин равандро амали сунъӣ ва муваққат медонанд. Кашфи гурӯҳҳои дастаҷамъӣ дар чандин шаҳрҳои Украина боиси вусъат ёфтани таҳримҳо нисбати Русия шуд. Эҳтимол дар як сол таҳримҳои мо дастовардҳои иқтисодии Русия дар 15 соли охирро ба сифр баробар мекунанд. Ва сипас сайре хоҳем дошт ба Самарқанд, ки равшанфикронаш аз эҳёи фарҳангу забони тоҷикӣ дар ин ҷо хушҳоланд. Агар пештар даврони шӯравӣ якта факултети филологии тоҷик бошад, агар даврони истиқлол бо 9та факултети тоҷикӣ ҳамроҳ шуд. Аз дирӯз қурби рубли русӣ дар баробари сомонӣ боз ҳам боло рафтааст. Ин хабар барои муҳоҷирон ва хонаводаҳои онҳо дар Тоҷикистон хушҳолкунанда аст, ҳарчанд коршиносон раванди мазкурро муваққатӣ медонанд. Тоҷикистон яке аз кишварҳои муҳтоҷи пули муҳоҷирон мебошад ва ба ин хотир сокинон ба поёну болоравии қурби рубл диққати зиёд медиҳанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Қурби рубли русӣ дар шабонарӯз 13 зина боло рафт, ки рекорд дониста мешавад. Он аз 150 ба 163 дар ивази 1000 рубл расид. Ин дар ҳолест, ки бо ҷорӣ шудани таҳримҳои зидди Русия ба иллати ҷанг дар Украина қурби рубл дар Тоҷикистон фурӯ рафта буд. Шохиси нав наздикони муҳоҷиронро хурсанд кард. Хеле хуб шуда, ягон як моҳ пеш хеле вақти қурби рубли мақсади русӣ кам паст шуда буд, хеле ташвишовар буда мода. Мо хурсандем, ки рубли Россия баланд рафту боло хест. Барои чӣ мо фарзандомон дар кор мекунам, меҳнат мекунам, замин дар занам мода чӣ фоида? Парвози қурби рубли русӣ барои бархе аз коршиносон як амали сунъӣ ба назар мерасад. Бархе аз онҳо ин ҷаҳишро муваққатӣ медонанд. Назарҳои дигар ҳам вуҷуд дорад. Здесь, видимо, объективная вещь существует в том, что Россия. Сабаби воқеӣ ин аст, ки Русия дар ҳар сурат фурӯши сӯзишвориро бо рубл роҳандозӣ кард. Русия то ҳол яке аз содиркунандагони асосии маводи сӯхт ба ҳисоб меравад ва касе хостори харидорӣ кардани сӯзишворӣ аст, онро бо рубли русӣ харидорӣ мекунад. Русия бо ин кори худ мавқеи рублро боло бурд. Мумкин аст, болоравии қурби рубл сунъӣ бошад, чун ҳар иқдоми сиёсӣ, дипломатӣ ин санъати бурдани мубориза аст. Усилили позиции рубля, подняли его реальный курс. Расонаҳои русӣ илова мекунанд, ки харидорони хориҷӣ аз нафту гази Русия даст накашиданд ва ин ба таҳкими қурби рубл сабаб гашт. Вале ин ақида ҳам садо медиҳад, ки кишварҳои наздик ба Москав талош доранд, агар расман аз ҷанги Русия дар Украина ҳимоят накунанд ҳам, бо роҳи пуштибонӣ аз пули русӣ мавзеъгирии худро баён доранд. Аммо татбиқ шудани таҳримҳо ояндаи рублро ҳамоно норӯшан намудор мекунад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Таҳаввулоти марбут ба қурби асъори хориҷиро шумо имкон доред ҳама рӯза дар барномаҳои мо пайгирӣ намоед. Ҳама чизе, ки мехоҳанду мехоҳед, дар ин ҷо ҳаст. Тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. Замимаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Шумо барномаи ахбории Радиои Озодиро тамошо доред. Далелҳои бераҳмии такондиҳандаи нерӯҳои Русия дар шаҳрҳои гуногуни Украина боиси эълони таҳримҳои нав дар нисбати ин кишвар гашт. Иттиҳоди Аврупо ба қабули бастаи панҷуми таҳримҳо розӣ шуд ва ин навбат содироти ангишту бастани тамоми бандарҳои аврупоӣ барои киштиҳои русӣ ёд мешавад. Изҳороти Иттиҳоди Аврупо мегӯяд, ки таҳримҳои нав васеътару сахттар буда, ба иқтисоди Русия амиқтар таъсир мерасонанд. Идома дар гузориши Мумин Аҳмадӣ. Низомиёни Украина дар шимоли Киев шоҳиди манзараҳои даҳшатноки қатли мардуми оддӣ шуданд. Эҳтимол меравад, онҳоро сарбозони Русия куштанд. Москав ин иддаоҳоро рад мекунад, аммо далелҳои зиёде аз содир шудани ҷинояти ҷангӣ дар Украина дарак медиҳад. Кохи Сафед зимни эълони таҳримҳои нав бар зидди Русия, ки бо муттаҳидони аврупоиаш ҷорӣ кард, маҳз ба ҳамин амалҳои ваҳшиёна ишора намуд. Ду бонки бузургтарини Русия, Сбербанк ва Алфа-банк, ва корхонаҳои азими давлатӣ мавриди таҳрими Амрико қарор гирифтанд. Тамоми сармоягузориҳои нав бар Русия ва пардохти қарз аз ҳисоби маблағҳое, ки таҳти таҳрими Амрико қарор доранд, манъ шуд. Таҳримҳо дороиҳои ду духтари президент Владимир Путин ва наздикони мансабдорони дигари рус, аз ҷумла вазири корҳои хориҷӣ Сергей Лавровро ҳам дар бар мегирад. Эҳтимол дар як сол таҳримҳои мо дастовардҳои иқтисодии Русия дар 15 соли охирро ба сифр баробар мекунанд. Мо воридсозии фановариҳои пешрафтаи техникӣ, мисли технологияҳои квантиро, ки дар асри 21 заруранд, ба Русия манъ кардем ва ин қобилияти рушди иқтисодии Москавро барои солҳои тӯлонӣ кам мекунад. Бритониё ҳам рӯзи чоршанбе бастаи нави таҳримҳоро тасвиб кард. Ворид шудани киштиҳои Русия ба бандарҳои мо манъ мешавад. Фишор болои бонкҳо зиёд ва бахшҳои дигаре, ки хазинаи ҷангии Путинро пур мекунанд, бештар мешавад. Ҳамчунин Иттиҳоди Аврупо нақшаи нави таҳримҳоеро роҳандозӣ дорад, ки ба бахши энержии Русия равона шудааст. Бастаи нави таҳримҳо манъи воридоти ангиштро дар бар мегирад. Ба андешаи ман, чораҳои нав дар бораи нафту газ дер ё зуд зарур мешаванд. Рӯзи чоршанбе Иттиҳоди Аврупо эълон кард, ки аз оғози ҷанг дар Украина дар ҳаҷми 38 миллиард доллар газу нафт харидааст. Дар ин муддат ба Украина 1 миллиард доллар кӯмаки низомӣ расонидааст. Ба андешаи таҳлилгар Лиана Фикс, кӯшиши Аврупо барои кӯмак ба Украина кофӣ нест. Масъала танҳо ин аст, ки таҳримот то куҷо зуд амалӣ мешавад ва то чӣ ҳад ба Украина дар тақвияти мавқеаш дар музокирот ва ҷанг бо Москав кӯмак мекунад. Бастаи таҳримҳои Ғарб баъди нишасти вазирони хориҷии кишварҳои узви НАТО дар Брюссел ҷорӣ шуд. Дар сурати идомаи таҷовузи мудҳиши Русия алайҳи Украина мо тасмим доштем, ки се корро анҷом медиҳем. Якум, ин дастгирии шарики украинӣ буд, ки мо ин корро мекунем. Дуюм, бояд фишор ба Русияро бештар кунем, то аз кишвари ҳампаймони худ дифоъ ва иттиҳодамон дар НАТОро тақвият бахшем. Ҳамин корро ҳам мекунем. Дар ҳамин ҳол Ҷумҳурии Чех ба Украина танкҳои замони Шӯравӣ Т-72-ро мефиристад. Киев умедвор аст, ки ин амр дигар кишварҳои узви НАТОро низ ба фиристодани силоҳҳои сангин ташвиқ мекунад. Бармегардем ба Тоҷикистон. 8 апрел дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи ҳимоят аз ҳуқуқи лулиён эълон шудааст. Тибқи ҳисобҳои тахминӣ, дар Тоҷикистон шумори онҳо ба даҳо ҳазор нафар расида, дар чанд ноҳияи кишвар умдатан дар деҳаҳои алоҳида ба сар мебаранд. Ҳамкоронам Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло моро бо зиндагии ин қавм дар ноҳияи Варзоб ошно мекунанд. Ин хонаводаи лӯлитаборон аз маҳаллаи Арғувони ноҳияи Варзоб ҳастанд, ки зиндагии худро на бо талбандагӣ, балки дар гузашта аз ҳисоби кор дар корхонаи давлатӣ ва ҳоло аз муҳоҷират пеш мебаранд. Ин мард хизмати ҳарбӣ рафт ва баъди бозгашт корро дар корхонаи давлатӣ шурӯъ кард. Бемор шудем, ҳеҷ ҷо як ҷо кор рафта натавон. Ман вақт бисёр кор кардагим бошам, ман ҳамин Тоҷикнефта кор кардем, обрӯям ҳам соз буд, ҳамида ҳамаш ҳурмат иззат мекарданд. Ӯ мегӯяд, писаронаш ҳеҷ гоҳ дар даст халта ва талбандагӣ накардаанд, балки мисли ҳазорон хонаводаҳо барои кору дарёфти пул ба муҳоҷират рафтаву зиндагиашонро аз ин ҳисоб пеш мебаранд. Агарчи бо афзоиши муҳоҷирати мардон вазъи занон каму беш сабук шудааст, ҳанӯз ҳам занони зиёд дар таъмини рӯзгор нақши калидӣ доранд. Ба фарқ аз солҳои пеш, дар баробари писарҳо ҳамакнун духтарон ҳам ба таҳсил ҷалб мешаванд. Занону духтароне, ки ба қавли худашон ба дашт, яъне ба талбандагӣ мераванд, мегӯянд, ҳоло ин кор сахттар аст ва аз ин хотир талош доранд насли нав соҳиби хату савод шаванд. Ман ҳамин мактаб духтарон ҳозир ман ҳама невераҳо мактаб мехонам, бачаам бо қадра бурем, ҳама як касал бини, як бемор бини, равем милисо меқапа, пул те оё дорем, надорем. Насли навраси ин ҷомеа ҳам мехоҳанд дар мактаб таҳсил карда, оянда соҳиби ҷойи кор шаванд. Аминҷон Бурҳонов ҳоло дар синфи чорум мехонад. Орзу дорад милиса шавад. Аз таҳсил дар мактаб хушҳол аст, аммо иқрор мекунад, ки гоҳи дигар бачаҳо ба ҳолашон механданд. Мо дар стадион бошам, футбол чиза парға бурорем, ай қишлоқҳо мебиям бозӣ кунем, боз мезанам, пеш мекунам, ки дар шеър хел. Мо дар стадион дар Ҳазорҳо намояндаи қавми лулӣ дар Варзобу Панҷакенту Ҳисор, Ваҳдат, Восеъ ва Ҷалолиддини Балхӣ ба сар мебаранд. Ба қавли таърихнигорон, онҳо 5-6 аср пеш аз Ҳиндустон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳиҷрат карданд. Дар ҳар давлате ки онҳо сукунат карданд, забони мардуми ҳамон ҷоро пазируфтаанд ва ҳоло мехоҳанд бо гирифтани хату савод ва кор дар соҳаҳои гуногун зиндагии худро пеш баранд. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Пас аз беҳбуди равобити Ӯзбекистон ва Тоҷикистон, тоҷикони шаҳри Самарқанд мехоҳанд забон ва пояҳои фарҳанги миллии худро тақвият диҳанд. Онҳо кӯшиш доранд, ки мақомоти маҳаллӣ дар радифи дигар ташаббусҳо барои сохтмони театри тоҷикӣ ва барафрохтани пайкараи бузургони тоҷик дар майдонҳои марказӣ иқдом намоянд. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ дар ҳамин авохир ба Ӯзбекистон сафар намуд ва ин гузоришро таҳия кард. Гурӯҳе аз равшанфикрони тоҷики шаҳри Самарқанд мегӯянд, дар 5 соли ахир фарҳанг ва забони тоҷикӣ ба андозаи назаррас рушд кард. Ин дар ҳолест, ки бештар аз 20 сол вазъи тоҷикзабонон дар ин минтақа ба як вазъи буҳронии маънавӣ ва миллӣ дучор гардида буд. Аксари онҳо ин ҷараёнро ба ивазшавии қудрат дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон рабт медиҳанд. Агар 3 сол пеш шумораи рӯзнома во Самарқанд масалан 2500, 3000 бошад, ҳозир рӯзномаи шумораи рӯзнома Овоз Самарқанд, адади рӯзномаи Овоз Самарқанд имрӯз 6000 умрод, аз 6000 зиёд. Албатта, ҳам ифтихор, ҳам масъулият ва баробари ҳамин албатта шукр кардан дар кор, ки муассиси рӯзнома нисбати рӯзнома эътибори калон дод. Нахустин журнали адабӣ, бадеӣ, фарҳангӣ бо номи Дурдонаҳои шарқ, пайравӣ ба садои шарқи Тоҷикистон ва шарқ юлдузии ӯзбекон, ҳамин хел ном монда Дурдонаҳои шарқ. Журнали сохт дар инҷо аллакай зиёдтар, ҳамин дар шумораи нахустин зиёдтар аз 100 ном ҳаст инҷо. Шеърҳо ҳам ҳаст, ҳикояҳо ҳам ҳаст, мақолаҳои илмию танқидию доир ба адабиёт ҳам ҳаст. 4 сол пеш ҳамчун рамзи эҳтиром пайкараи Абдураҳмони Ҷомӣ, шоири классикии тоҷик, ва шогирдаш Алишери Навоӣ, сардафтари адабиёти классикии Ӯзбекистоно аз як минтақаи канории шаҳри Самарқанд ба маркази шаҳри Самарқанд кӯч доданд. Ҳарчанд ба гуфтаи сокинони инҷо шумори мактабҳои тоҷикӣ ба маротиб кам шудааст, вале дар факултаи филологияи Донишгоҳи Самарқанд кафедраи забон ва адабиёти тоҷик фаъол аст, ки дар он 12 олимони тоҷикзабон ба донишомӯзон дарс медиҳанд. Ба гуфтаи масъулини ин боргоҳи илмӣ, солона бештар аз 50 нафар довталабон ба ин ихтисос дохил мешаванд. Дар нисбати пештараҳо қабули донишҷӯён як маротиба зиёд, 100% зиёд шудагӣ. 100% шудагӣ. Ба ғайр аз ин, агар пештар даврони Шӯравӣ якта факултети филологияи тоҷик бошад, агар даврони истиқлол бо 9 та факултети тоҷикӣ ҳамроҳ шуд, 10 та факултет шуд. Дар вилояти Самарқанд тақрибан 300 ҳазор нафар расман тоҷик сабт шудаанд, вале сокинони он мегӯянд, дар асл ин шумора ба маротиб бештар аст. Мақомоти маҳаллӣ бо таъсиси созмоне ҷамъияти тоҷиконро муттаҳид кардааст. Сокинонаш мегӯянд, ҳоло онҳо дар рӯҳияи ҳамҷавориву дӯстӣ дар ин ҳамсоя кишвари Тоҷикистон умр ба сар мебаранд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Самарқанд. Гузориши ҳамкорам Фарзон Муҳаммадиро дар шакли комил дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаи Озодӣ видео ютуб тамошо кунед. Бо сипос ба шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. Нашри навбати Ахбори Озодӣ ба анҷом расид, вале хабару гузоришҳои навтарин дар вебсайти мо ва Озодӣ видео гузошта мешавад. Умедворам, азизон, дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб дошта бошед. То дидор дар ҳафтаи нав, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.